Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки дидесен видео дар канали Раҳматӣ Идибек ки дар гузашта ҳамчун Степа машҳур буд видео буромадагиев ва фикр мекунам мақсади видео буроварданмон барои вай ки штоби аз Раҳматӣ баъди саршам ягон фоидае боша ба хонагиёшон, чунки ҳозир дар ҳолати ҳозира ҳама як чизи танқизӣ доранд, ин вазъияти молия, яъне пул. Ва мо қатъи баҳром ба як хулосае омадем ки ҳамин каналша ба одамое ки мехоҳанд ҳамин канала бихаранд ва кӯмаки худшона барои Раҳматӣ Идибек бирасонанд, пешниҳод кардем ки ҳамин канала бихарен, чунки хоб рафтани ин канал хуб нест. Чанқе ки хоб мекуна ҳамон қадар активност, ҳамон қадар аудиторияш нест шидан мегирад. Мо намехоҳем ки штоби ҳамин канал бефоида бирава ва кадоме ки хоҳиши кӯмак дорад, кадоме ки канал хариданияй, як чира мо ваъда метем ки то ҳамин як моҳа ма сообщество мекунам, контентҳо дар совет метавам, чизе даже дар кор боша видео мекунам, лиш би илтимос ҳамин канала кадоми хариданияй бо як нархи стандарт не ки ҳамаи каналҳо фурӯхта мешаванд, як нархи муайяне ки бинависен кадоми заинтересованияй ҳамуда мегем ки чанд сум ҳамон қадар бихарен. Канала худтон десен чанд подписчик дора ва хоҳиш мекунам ҳамин канала биё бефоида нест нашавад, фурӯшемаш хонашонда аз номи Раҳматӣ ягон чӣ бигиранд. Ва бо як бори дига мегӯям ки пулеро ки каналхар роӣ мекуна дар ному фамилияи падараш роӣ мекуна, не ки ҳозир ашта мо ягон чӣ намемонем. Вақте ки каналхар пайдо шид, мо пеш падараш мерем, Сбербанкша мегирем ва шумода роиш мекунем. Ин ҳамин қадар 100% шаффофията нишон медиҳем ки сум дамон намерава ва мо ай номи Раҳматӣ истифода бурда ягон хел манфиат ба даст оварданӣ нестем, танҳо барои кӯмак кардан. Мехоҳем ки хонагиёшон, наздикошон фикр накунанд ки бародарош фаромӯш кардиянд. баҳром ҳамин канал вақте ки Раҳматӣ зинда буд активностиш хуб буд, соз буд. Вақте ки дар хизмат буд, аввал салому алейкум ҳама каса бародаро, кадоме ки тамошо мекуна канали Раҳматиро ай вақтиш ҳама даъзор раҳмат мегӯм. Чӣ хеле медоне айму давраша ки канал да дастам буд, истифода мебурдем, чизои Раҳматиро мефаридем. ҳозир ҳам да дастам ай мақсад, ман намедонам ин канала чӣ кор кунам. Ма худам канал дорам, намефорама чизои ака меҳнат кардагира буд, ягон проблема кунда мардум да яке намефора ҳамин чиз. Мефорам ки амира буфурӯшам да хонашон фоида бираса ай Раҳматӣ. Ин қа чиз мада. ва агар ки канал одаме ки канала мехара бага ки хай дар аввал камтарак ёрдам кунин, 100% ёрдам ай мекунед. тарафи ҳамин группаи Street ай Stars, тарафи группаи Street Stars, ай тарафи Махдум. Репортал, ай тарафи хеб реперо бисёр инҷада ки 100% тайёранд кӯмак кунанд, лиш би ҳамин бародаре ки канала мехара канала бихара. Ман боварӣ дорам ки бародарое ҳастанд ки бетараф нестанд ва канал дар коршон аста, мумкин вариантҳои хуб пешниҳодшон кардагӣ бошанд, лек илтимос дар ҳамин кор саҳми худтона бигузорен, як савоб бигирен ва ҳамин канала бихарен. Ҳамин канал бефоида нест нашава. Аз ҳаматон хоҳиш, кадоме ки хариданиам набошен, ҳамин видеоро падилица кунед, рафиқ дарои ки лайк бумон, комментария ки илтимос ҳамин як кор кунед, ҳамин видео як активност нишон меда ки каналхарам будона ки аудиторияи Раҳматӣ зиндай ва ҳама вақт кӯмакша мерасона. Ва дар ёд бигирем ки чанқе шумо даже лайки мондагитон мумкин ки сабаби ҳамин канал фурӯхтан шавад ва ҳамун савобда шуморам хуш шавед. саломативу сарбаландиро ба ҳаматон хоҳонам. Як бор дига хоҳиш мекунам видеоро падилица кунед ва ай ҳаматон миннатдорам барои дастгирӣ кардагитон.